ватанони азиз, дӯстдорони ММА ва таҷмаф, тавре бисёриҳо огаҳ ҳастанд, варзишгарони мо айни ҳол дар Сербия, шаҳри Белград дар чемпионати ҷаҳон иштирок доранд. Аллакай 4 рӯзи мусобиқа гузашт, мусобиқаи ҷаҳонӣ, ва бояд қайд кунем, ки варзишгарони мо хеле хуб баромад карданд. Дар рӯзи аввал аз гурӯҳ дар ҷои аввал қарор доштанд гурӯҳӣ, ва тавре имрӯз муайян шуд 6 нафар варзишгари мо аллакай медали биринҷӣ, медали бронза доранд ва 6 нафари дигар ба финал баромаданд, ки пагоҳ ба майдон мебароянд. Инҳо 18-20сола Зоҳидзода Воҳид, рақибаш аз Узбекистон; Икромов Лоиқ, рақибаш аз Қазоқистон; Отабек Раҷабов, рақибаш аз Ирландия; ва Самадова Манижа, ки як варзишгари духтари тоҷик ба майдон ба финал баромад, рақибаш аз Озарбойҷон. 18-солаҳо боло Муҳаммад Салоҳиддинов, рақибаш аз Мексика; ва Мирзобек Умаров, рақибаш аз Баҳрейн ба майдон мебароянд, ки мо барояшон пирӯзиҳо орзумандем. Бигзор дастболо бошанд ва суруди миллии Тоҷикистон дар ин чемпионат боз ҳам садо диҳад. Дар умум 20 нафар варзишгари мо иштирок доштанд, ки боз маълумот медиҳем ба шумо. Пахши мустақим дар Инстаграм саҳифаи таҷмаф ба қадри имкон пахш мешавад. Мо кӯшиш мекунем, ки шумоам онлайн тамошо кунед. Инчунин дар IMAF TV метавонед, ки бо сифати нағз тамошо кунед, лекин унҷа регистратсия кардан лозим аст. ҷа савол додан сеюм ҷо як гирифтанд. Сеюм ҷо, бале, 6 бронза аллакай ҷои сеюм варзишгарои мо доранд. Инчунин имрӯз Awards баргузор мешавад дар шаҳри Белгради, Сербия. Яъне беҳтаринҳо дар соли 2022 эълон мешаванд. Беҳтарин даста, беҳтарин варзишгар. Тӯли 2 соли охир беҳтарин варзишгари худи ҳамо IMAF, ки қариб 60 дастаи дунё аъзо аст, беҳтарин варзишгар аз Тоҷикистон буд, Отабек Раҷабов. Инчунин соли гузашта беҳтарин федератсияи рушд карда, яъне ки нав омаду рушд кард, инчунин федератсияи таҷмаф буд, ки дар як рӯз соҳиби 2 ҷоиза шуда буд. Ва имрӯз боз мебинем, ки киҳо чӣ гуна дар ҷанбасти 2 рӯзи охир федератсияи таҷмаф як бор дар ҷои сеюм қарор доштем, ва ҷанбасти дирӯза қатӣ дар ҷои 4 қарор гирифт, ки ин ҳам дастоварди хуб аст. Бибинед, ки қадар кишварҳои пешрафта. Аввал Баҳрейн буд, дуюм Қазоқистон, сеюм Украина ва 4 Тоҷикистон, ки бисёр кишварҳои бою абарқудрат аз мо хеле поён ҳастанд. Аз Осиёи миёнаам бигем, хеле як дастоварди хуб аст. ҷа савол доданд, ки бозии олимпӣ мешавад. Бале, хеле гап ҳаст. Гуфтушунудҳо рафта истодааст. кӯшиш дорад федератсияи IMAF-и ҳамин ҷаҳонирам, ки ҳамин чиз, ҳамин намуди варзиш дар бозиҳои олимпӣ ҷой шавад, ва худо хоҳад соли 2028, ки боз бозиҳои олимпӣ аст, то он замон ҳамин хел гапҳо ҳаст, ки
ба бозиҳои олимпӣ ҷойгир шавад, табиист ки мо яке аз беҳтаринҳо ҳам дар даҳгонаи беҳтарин қарор дорем, ҳам дар ҳафтгонаи беҳтарин, ҳам дар панҷгонаи беҳтарин. дар инстаграм навистестанд ҳар рӯз ки ғолиб омад, ки ба финал баромад. ҳаррӯза итоғоҳ ҳаст. агар шумо хушрӯ нигоҳ кунем, ҳамаи пахшо, ҳамаи бачаҳо ки баромад дорад, ки кадом вазн, ҳамаш ҳаст. инчунин то ин дам инчунин аз Тоҷикистон ду довари сатҳи байналмилалӣ унвон гирифта Алишер Каримов ва Олег Гришин иштирок доранд. инчунин 4 нафар катменҳои тоҷик бо роҳбарии катмени байналмилалӣ Мурод Шарипов иштирок доранд. таҷриба гирифтестанд, ки омада дар Тоҷикистон дар мусобиқаҳои дохилӣ ҳамаямо таҷрибаҳои худро истифода баранд барои пешбурди ММА-и тоҷик, барои пешбурди худи варзишгарони тоҷик. сифат хира аст, дуруст бародар. агар тавонен IMF TV-да регистратсия кунен, як бор регистратсия мекунен, 1 сол тамошо карда метавонен. худо хоҳад дар пеш бо чемпионати то 18 сола аст, наврасоам ки варзишгарои мо худо хоҳад иштирок мекунанд. ва то ҳол ҳамин аст маълумот. бачаҳои дигармонам ки мутаассифона бохтанд, хеле бо ягон очкои холои кам бой доданд. қариб буд ки дирӯз масалан Масуд Одинаев 1 раунд ғолиб буд, 1 раунд қариб баробар буд, раунди сеюм чанд холи дигар намерасид ки бар Баҳрейн ки аз Доғистони Табор буд пирӯз меомад. хуб дафъаи дигар худо хоҳад Масуд метавонад таҷрибаи хуб гирифт. воқеан боиси хушҳолӣ аст ки бачаҳои тоҷик бигем ки дар мусобиқаҳои Тоҷикистон пирӯз мешаванд, аллакай бо чемпионҳои ҷаҳон баромад мекунанд ва баромади хубам нишон медиҳанд. ба осонӣ, яъне ки ба осонӣ бохт намекунанд. барои мо боиси ифтихор аст. ва худи ҳамун дастаи Баҳрайн бисёр пурқувватанд. қариб 80% онҳо ҳамун Доғистони Таборҳо ҳастанд, ки аз чизе ки мо мебинем дигар варзишгароро хеле осон, хеле як бо хандаву бозӣ пирӯз мешаванд. вале вақти рақибони онҳо тоҷик мефаҳманд, аллакай онҳо бигем ки мефаҳманд ки тоҷикҳо ҳам сода нест, осон нест, бо як душвориҳо пирӯз мешаванд. вале шанси зиёд доранд варзишгарони тоҷик ки малакаву ҳамун таҷрибаи худро беҳтар кунанду дар дафъаҳои дигар дастболо шаванд. хуб дар чемпионати Азия хеле хуб буд. бисёриҳо хай медонанд ҷои аввалро гирифтем. ин ҳам як дастоварди хеле хуб аст. анаму дар ҳамун чемпионати Азия бо дар худи IMF як ниҳоди дигар Федератсияи Осиёӣ ташкил шуд, ки якум ноиби он аз Тоҷикистон аст. муҳтарам Даврон Ҷураев ноиби президенти ҳамун бахши осиёгии IMF аст ва мушовири он Фарух Халимов корманди Таҷмаф аст. дар ин самтҳо корҳо хеле пешрафта истоданд ва Тоҷикистон дастаи Таҷмаф дар ҳамун беҳтаринҳо сегона, чоргона
дохил аст, ки боз бештар федератсия кӯшиш мекунад, худи варзишгарои азизи мо кӯшиш кунанд, боз мо метавонем ки дар ҷаҳон якум шавем. айни ҳол Баҳрейн, Қазоқистон қарор дорад. ғайриимкон не, мо дорем имконияте ки аз онҳо ҳам болотар равем. организатсия як бародар навиштааст иҷа. И федератсия IMF як самтро равиши худша дорад. И хуб аст ки варзишгаро аввал дар иҷа тайёр шаванд, баъд ба ҳар организатсие ки хоҳанд озод рафта метавонанд. аввал бояд ки дар ин ғайрикасбӣ баъзаҳошонро мустаҳкам кунанд, баъд ба ӯ организатсиё раванд. не бачаҳои мо ҳам ки имрӯз хушбахтона дар организатсияҳои калон роҳ ёфтанд, бояд қайд кунем ки бо хеле мушкилиҳо, агар онҳо барвақттар хел ранги ин варзишгарои таҷмаф ин зинаҳоро мегузаштанд, боз ҳам метавонистанд болотар раванд, нозикиҳоро меомӯзанд. вақте ки ғайрикасбӣ нагузашта ба касбӣ мегузаранд, маъюбшавишон фоизш хеле зиёд аст. зуд мебаранд, зуд баст мекунанд, вале дар ин ҷо ки замина мустаҳкам шавад, ба ояндаҳои дурахшон доранд бачаҳои тоҷик. бале бародар, ташаккур. ростӣ варзишгарони ҷавони мо ки шахсан ман дар ҳамун чемпионат ҳузур доштам, хеле хуб буд. ана кӯдако қатъи кор бурдан гирем, онҳо хеле ояндаи хуб доранд. аввалан ки тайёрии ҷисмонишон хуб буд, баъд аммо тайёрии зеҳнишон ҳам бисёр хуб буд. дигар ҳатто аз кишварҳо пешрафта вақте ба майдон мебаромаданд метарсиданд, вале бачакҳои тоҷик ки майда мисли фарзандои мо буд, мебаромаданд, умуман тарс надоштанд. аллакай ҳамаи аз оила, аз муҳит, аз кишваре ки зиндагӣ дорем, аз мураббиё ҳамаи вобаста дошт. мо бисёр ифтихор кардем. дар рӯзи аввал 8 пирӯзӣ буд, дар рӯзи дуюм боз 7 пирӯзӣ буд. ва хутон дидем ки чӣ қадар 35 медал ба даст овардем, ки 9 тош тилло буд. ва ҳамаам тамошобино аз дигар кишварҳо медиданд, ҳайрон монданд ки чӣ хел бачаҳои тоҷик. финалҳо, бародари азиз, пагоҳ шурӯъ мешавад ба вақти душанбе соати 7 бегоҳ. ба қадри имкон тавонен ҳамун инстаграм саҳифаи таҷмаф, агар ки регистратсия карда тавонед, IMF TV. дертар мо баъд аз он ки худи IMF пахш кард, баъд мо навороро мегирем, ҳамаи набардҳоро дар ҳамин канали ютуби таҷмаф пахш мекунем. IMF иҷозат наметиҳад то ин ки дар худи каналҳои
аймаф пахш нашавад, ба дигар каналҳо иҷозат наметиҳад. хуб аз рӯи таҳлилҳо зоҳидзода воҳид хеле тайёрии хуб дорад, ҳам гӯштин, ҳам дар ҳоз ма агар тавонем пайваст карда бо яке аз ҳамкорони мо, ки дар Сербия қарор дорад, маълумоти бештар бигирем. айни ҳол аз рӯи холҳо дар ҷои аввал Баҳрейн қарор дорад, дуюм Қазоқистон, сеюм Украина ва чорум Тоҷикистон. рӯзи якуми мусобиқаҳо Тоҷикистон дар ҷои аввал буд, бо як темпи хуб сар кардан бачаҳо, вале бозам мегӯям, ки дар байни 60-80 бати пешрафта Тоҷикистон дар ҷои чорум қарор дорад, ки ин ҳам фаъолияти хуби федератсия аст, ҳам худи варзишгарони мо.